Рафторӣ ва бадандешии баъзе аз нафароне, ки худро дар миёни мардум диндору ботақво вонамуд намуда, ба амалҳои ғайриинсонӣ даст мезананд, вақтҳои охир хеле зиёд ба мушоҳида расида, нафрату бадбинии мардум нисбати чунин ашхос афзун гардидааст. Аз ҷумла аз ҷониби кормандони шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии рақами 1 дар ноҳияи Рӯдакӣ шаҳрванд Раҳимов Ғанӣ, 75-сола, сокини ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Сарикиштӣ, дастгир карда шуд, ки дар намуд шахси солиму диндор ба назар мерасид, дар асл сиришти нопоку касиф дошта, нисбати духтарчаи 11-сола амалҳои бадахлоқона ва шаҳвонӣ содир намудааст. Ба шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ модари ин тифли ноком муроҷиат намуд, ки ҳангоме ки ӯ ва духтарчаи хурдсолаш дар манзили истиқоматии шаҳрванд Раҳимов Ғанӣ ҳамчун иҷоранишин зиндагӣ мекарданд, ҳангоми набудани модар дар хона ин пири бехирад нисбати духтарчаи ноболиғи ӯ се маротиба чунин кирдорҳои бадахлоқона ва шаҳвониро содир намудааст. Ин духтарака шумо аз куҷо медонед? Кӣ мешавад ин духтар? Ин духтар хонаи мада квартира мешина, ҳама оша оташ қате. Як ним сол шуд, мухарян хонаи мада вай. Аммо ҳар рӯз пеш телевизор мешинам, пешам мебиём, мешинам, пешам мебиём, мешинам, тамошо мекунам, мебироем, мерам, мебиром, мерам. Ҳеч намегуфтамш. Аки якам чишид, кам қапидим, дам бурам. Чанд маротиба кардем кора? Се бор шуда, кам як бор баняда, ду бор ам бури ҷиванда. Се бор ам кора кардем. Шаҳрванд Раҳимов Ғанӣ, ки дар ин синну сол мебояд худ таблиғгари ҷавонону наврасон ба ҳалолкорию поктиннатӣ ва назофату хирати инсонӣ мебуд, ба ин амали бешарафӣ даст задааст, ки акнун ӯро зарур аст барои ин амали нописандаш дар назди қонун ҷавоб гӯяд. Ман ин ҳодисаро намедонистам. Ба ҳамун келинаш омад, мага гуфт, ки хеле ҳодиса шид, ман дидам. Ҳола отказ кайса. Ба бозори Балх рафту, занако мага гуфтан, гига кардам, ки хеле ҳодиса шид. Ба худша пурсидам, ба худш мада гав зад. Ҷо тарк кардасим будам, чи хона руфтани будам, ки айдасту кашида хонаш дурума. Буром буроман келинаш дида атреза. Нагуфта, ки ягон каса гап назан, ягон чи нагуфт? Гуфти ки гуфтаги милисо гап назан, гуфта гап зани нуфта ҷуз мебарад, турма мекунем та. Чанд бор ҳам ҳодиса шуда буд? Чанд бор карда мекунад? Се бор. Се бор, а? Ҳамин рафтори худтонро чӣ хел баҳо метиҳед? Ако рафтори худам вообще, ако кора вообще кардан дар кор набуд. Ако пушаймону пушаймонуму. Аки чӣ хел ки ҳамонҷо қаватам домада шишт ҳамун духтар, як қапидам да, аку шайтон фиребам кард, чӣ хеле шуд, аку қапидам. Айни замон ӯ ба ҳабси пешакӣ гирифта шуда, нисбаташ корҳои тафтишотӣ идома дорад.